ассалому алайкум бародаро, хушомтон ба канали ман марҳамат. Якти лайка мезанем, подписация фаромӯш намекунем. бародаро, касоне ки подписация кардаги не, ҳамин таги видеоно Солеҳ Исмоилов нависиги, ҳама зер кунтон канали ман мебурад. бародаро, ҳамин таги ҳамун каналанда ранги сурхи подписация карамонтон. ҳамин навигириҳо боховар мештон. илтимос якти лайку подписация аз шумо ҳеҷ чи намебаравад барои дастгири мо. бародарҷонам, акоманда 65 сотиқ боғи зардолу сурташ абрикос. ин якта саҳманда дута боғашай, якташ боғаш пурра абрикос, якташ майскика абрикос аралаш. бародаро, дарахтош 15 сола 16 сола, ҳамаш айни ҳосилтии шозир. ҳамин камаш 15 яшқ мекирги дарахтош бехато, ҳамаш мана ба чишми худотон мебинтон. бо битон худохат обош сари об ҳамин ҷӯба об омад, обязательно оби саматокашай. мана обош бемаро аз ду ҷо се ҷо об хӯрдан мумкин. замино сабз бинтон, намиш баланд, бо битон худохат ба чишми худотон мебинтон. мана дарахтоша бинтон. ин обчи 65 сотиқ. ин дарахти майски абрикос, ин дига боғаш я 50 бех айн инадаҳай. мана дарахтош инҳо я 20 сола 30 сола, инҳо ё вай бидида бо ёштар. инам оваш сари обанда, ҳардуш якта саҳманда. бародаро, барои ҳамин ман ҳардуша нишон додасиям. бинтон анаку насиё нархаш 130 000 сомон арзон мешавад. бо савдо мешавад. худохоҳ иншоалло. мана ҳамин абрикосош бениҳоят зӯр ки гирифтанӣ бошад биёд, ман бо мо хирмани аҳами хушкарги ба нишон медиҳам. хирмани аштаха абрикоса бениҳоят хушрӯ. даже видеоша хоҳитон мепартом ки дакор бошад. ин боғ дар Чилгазӣ. бародаро, дар Чилгазӣ. ягон хел саволотон бошад, ягон чиз реклама мекардагӣ боштон ё харидор боштон, ҳамин номери телефони экрананда ҳай 988 47 00 28 ватсапаша май. чизие фурӯхтанӣ боштон, албатта мобо муроҷиат кунтон. бародаро, бои хел саволотон бошад, албатта ин ватсапа навистон, мо албатта ҷавоб медиҳем. вале ягон кас беҷавоб намондааст, причём тез ҷавоб медиҳем. ҳама ки телефон кунад ҷавоб медиҳем. албатта ҳамаи коршо бутун каросем. мисол ягон чиз реклама карда бошимам, ҷо дур равадагам, мисол 50%, 60%, то 70% реклама карда ҳамеша фурӯхтосем. барои ҳамин рекламаотон бошад, ягон чиз реклама мекардагӣ бошад, албатта телефон кунам. барои дастгирии якҷоҳон ташаккур. бародаро.